ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи раште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартира ва хонаҳои ай Москва рӯй кардага ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира, ҳамчун азиз дачаҳои фурӯшӣ. агар шумо намчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотша дар WhatsApp имо экраномада роё кунем. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз Москва, аз Душанбе, аз Ваҳдат, аз Ҳисор, ай Кӯлоб, ай шаҳри Бухтар ва дачаи фурӯшӣ ва дӯстон азиз квартираи фурӯшӣ аз Душанбе, шаҳри Бухтар ва аз дигар тарафҳо. ҳамаи намуд хона, дача, замин, обшим ҳама чи ҳастае. барам видеонавори моро то охираш тамошо конем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари насидаги аз каҷо ба шумо ки хона, замин, квартира ки лозим аст мо дар видео оянда ёфтем ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 141 сомону 50 дирам. мо бошад навора сар мекунем, марамад рафтем. дӯстони азиз, пеша наворро сар кардан якта аппарата ба шумо тавсия метавонем ки аппарат барои сабзӣ реза кардан, барои картошка ва ба дигар маҳсулотҳои сабзавотӣ ки яъне чанд намуд реза мекунад. аппарати замонавӣ, яъне ки технология пешрафта. хоб се намуд реза мекунад дӯстони азиз барои картошка, барои сабзӣ ва барои дигар чизо. аппарат чанд намуд сифат дорад ки нархҳошон ҳархела астанд ки ба тамоми гӯшаҳои Тоҷикистон ва Россия любой ҷо доставка дорад. аппарати фурӯшии пачка чанд намуд сифат кард ки нархҳои ҳархела астанд. се намуд аппарат ва се намуд реза мекардагишам ҳастае. хоб нархҳошон бо маслиҳат шумо тариқи телефон худашон гуфта метиҳанд доставка доранд. ин ҳамин рақамҳо аст, рақамҳои Россия 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. аппарат барои сабзиракӣ ё барои дигар чизо мараматон азиз нависед заказ кунем ба шумо роӣ мекунанд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки аз территорияи Россия Москва. хона қарор дорад дар наздикии Москва. ай Москва мегӯяд тақрибан ки 100 километр мегӯяд, яъне ки ҳамҷам уже дар Москва дохил мешавад. дӯстони азиз наздикии аэропорти Внуково, дӯстони азиз тарафи Мински, хоб тарафи Можоковский гуфтагӣ аст, шоссе Можоковский шоссе, город Можосевский, деревня Климентова, обшим ҳамин хел маълумото, обшим наздикии Москва дар тарафи аэропорти Внуково. 20 сотиқ замин маҳсулот дорад ки хонаи барои зиндагӣ мекардагӣ дорад, гирдванаш полни ход маҳкам. ин хона яъне ки дар Московский областда уже дохил мешавад. хоб об свет ҳастае дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, газ, пас ҳамаш қоидавӣ аст. дӯстони азиз хона срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо сомоникати нархаш 300 000 сомонӣ аст, бо рубл кати 2 миллион рубл аст ки бо муомила мешавад. инчунин алиш мешавад ба хонаҳое ки дар Тоҷикистон. квартираи духонага, сехонага дар Душанбе бошад ё ки хонаи заминиам бошад, мешавад алиш мекунам. агар сумкати гирем нархаш 300 000 сомонӣ аст, бо сомонӣ агар рубл кати гирем 2 миллион рубл. ба территорияи Душанбе хонаи заминӣ ё квартираи духонага, сехонага вариантотона пешниҳод кунед, алиш мешавад. ҳуҷҷатҳои хона 100% соҳиби ҳамин хона худаш аст. дӯстони азиз хоб рақамҳошон Россия аст, рақамҳошон 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон имо WhatsApp доранд. хона дар наздикии аэропорти Внуково 100 километр дуртарак аст. хайр ягон маълумот агар шумо нафаҳмида бошед, шумо ҳамаша занг занем ба шумо фаҳмода метиҳанд. ҷои беҳтаре мегӯяд нархаш кати бо арзон ва алишам мешавад. мегзарем ба дим дачаи фурӯшӣ. дачаи фурӯшӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳраки Сарбан, яъне шаҳри Левакан, шаҳри Бохта, дӯстони азиз деҳаи Зағети баъди ГЭСи Сарбан. дача срочна фурӯхта мешавад. 30 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хонача кардагӣ аст ки гирдванаш полни худ хушрӯа карда маҳкам кардагӣ. об проблема не, свет ҳаст дӯстони азиз. хоб хона мегӯяд яъне ҳамин дача срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи арзон 280 тай бо муомила мешавад. ҷои беҳтарин, природаи буду ҳавои тоза, лаби об ва 30 сотиқ замини ҳамвор ки бо ду дар хона дорад. шаҳраки Сарбан, деҳаи Зағети баъди ГЭСи Сарбан. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшона ки 24 соат рақамҳошон кор мекунанд ва дӯстони азиз нашод сумош мегӯяд бо муомила мекунем, бениҳоят срочна ба ҳам хотир мегӯяд сум дар кора мефурӯшад. ина гирдванаш полни худ сангҳои хеле мустаҳкам карда, хеле хушрӯ маҳкам карда гирдванаш обшим ягон мушкилӣ надорад. хоб агар ягон маълумотоша хоҳем агар зиёдтӣ фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳошон занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва нашод сумошам бо арзон 280 тай бо
муомила дорад маромад занг занед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки Гипразем наздикии бозори Деҳқон. дӯстон азиз, сехонага квартира ҳастае ки чорхонагаш кардагиянд дар дуюм ошона қарор дорад. доми 9 ошона ҳастае. тақрибан мегӯяд квадратша аниқ намедонам, ки 80-70 зиёд ҳастае. яъне сехонагара чорхонага кардагиянд дар дуюм ошона, доми 9 ошонада квадраташ яъне бисёр аста. чорхонага оши мумкин ки 80 ёки 90, 100 ёки 70 мумкин боша, барое ки аниқша мегӯяд намедонем. об ва свет ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва дӯстони азиз, хона бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. дар ҳамин хона чизе ки ҳастае, хона мегӯяд бо тамоми чизи чорааш фурӯхта срочное. нархи квартира $58,000 ки бо муомилаи хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарем метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотша гиред. хона ремонт хайр дора барои зиндагитон 100% мешавад. боз такрор мекунем ки нархи хона $58,000 ки бо муомилаи хуби хуб дорад. дар наздикиш ҳама чизҳои лозимӣ, маъне мағоза пағоза, банк, ҳама инаму чизое ки лозим ҳастае ҳастае. ҷош мегӯяд ҷои хуб ҳастае. хоб ин ҳамин рақамҳо дар занг занед, шумо да ҳамаша фаҳмода метавонед ва сумшам арзон мекунад. лайкҳоро фаромӯш намекунед. мегузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо дар киҷо метавонед силкаша подписаш кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, мо ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка ака Ёқубро. ин ака таҷрибаи 8 солаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, аэропортҳо, территорияи датчаҳо ва метроҳо ва дигар. дӯстони азиз, ба киҷое ки ба шумо лозим бошад, худашон бори шуморо омада қабул мекунанд ва ба кило мекашанд ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзоб, ба территорияи шаҳри Бохтар, Данғара, Кулоб, Восей, Панҷ, Калхозобод, Уялӣ, Ғозималик, Вахш, обшин ба 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. хоб мошиношон мошинои насиги чанд намуд контейн, чанд намуд камаз доранд ва инчунин мошини майдан доранд ки мошини майда кати борои шуморо рафта аз ҳамон пушти хонатон худашон қабул мекунанд ва бори шуморо бо дили пур бо соҳ саломат бурда мерасонанд. шумо агар ай канали номи аз канали мо гап занед, агар ба шумо скидка ва арзон мекунанд, айни ҳол дар Амазон скидка кардесам марамад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки бо аз шаҳри Душанбе аз тарафҳои дӯстони азиз Гипраземда Халоват. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад. 38 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. нархи квартира $260,000 сомонӣ ҳастае. бо хай камтар мегӯяд муомила мешавад. агар ҳамин сумо успет кардем квартира мегирем. территорияи Гипразем мегӯяд, яъне Ҳаловат да пеши ҳаловат ҳам хеле маълумотша наистиам. хоб кадоме ки лозим аст мақсад дар рақамҳош аст мегафон кор мекунад, метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳошон гирен. ва агар шумо ҳамчунин квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, дача, замин, мошин, ягон аппарат, ягон техника, чизе ки маҳсулотҳои чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маҳрамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои мо дароӣ кунем, мо рекламааш мекунем. ва дӯстон азиз, аз кадом гӯша, аз кадом шаҳр, ноҳия, қишлоқ ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад, танҳо дар таги комментария нависен. мо агар ёфтем дар видео оянда ба шумо пешкаш мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва силкаи навори моро полни подписаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки райони Кӯйбеш, дар район шаҳр мега хона, яъне ки ҳамин дуруни район дар киҷош намедонам, дуруни район мега хона. 2 сотиқ замина мега соҳибош, як дар хона дорад ки барои зиндагӣ кардан мешавад ва об свет чамо аст ки диванашон аз инам хеле маҳкам. хоб ҷош ҷои беҳтари срочно мегад мефурӯшад бо нархи $120,000 сомонӣ. хоб кадом меда ки аз Абдураҳмони Ҷомӣ ҳамин хел хона ки лозим бошад, рақамҳошон аст кор мекунам, метавонед ки маълумотҳои пурраша дӯстон азиз аз худашон гирем. ва дар имрӯза навор хонаҳои фурӯшӣ бисёр аст. хонаҳои $45,000, $60,000, $70,000 дар охир наворам хела бисёр барои ҳамин навора, яъне ки нагзаронед то охираш тамошо кунем ва аз нархҳо бохабар шавем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар территорияи шаҳри Бохтар ки асосан тарафи Ғозималик, яъне ки Уялида, дар деҳаи Асадулло гуфтага ҳастае соҳибаш деҳаи Асадулло.
5 сотиқ замин маҳсулот астае ки 3 дар хона кардагӣ астае ки хай нашуд об сфед чахтон бо аниқ мекунем. Як та калидорча 5 сотиқ замин обуш кула аста, яъне ки обуша хитон меёрен, обуш кул будае. Хоб нархаш мега 85000 сомонӣ аста бо муомила дар тарафҳои уялӣ, яъне ҳам тарафҳои Хуросон дар хона. Хоб ин рақамошон билайна кадом дар камхари хонаи арзон ки лозим бошад, обуш хай кул буда, рақамошон занг занем ва маълумотои пурраша гирем. Фақат шумо лайка фаромӯш накунед, гузорем ва аз куҷое ки хона дар кора нависед, мо пешкаштон мекунем. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар Тецта. Доми 10 ошона. Духонага квартира астае дӯстон ки дар якум ошона қарор дорад, 46 квадрат метр, доми 10 ошона астае. Ремонтош кардагӣ тайёр аст, ҳамаш мега 100%, яъне ки уже фақат медори зиндагӣ мекунӣ. Агар ки мошина набошад, ба мошинам алиш мешавад, болоиш сум. Нархи квартираи ҳозираи мо нархаш 285000 сомонӣ. Квартира шаҳри Бухтар дар Тецта. 285 та рақамошон аст мегафон, кадоми даки лозим аст бо занг занем маълумотои пурраша аз худашо ки дигар маълумотоша соҳибош ягон чи нагуфтае, ремонт доштае. Фақат срочна мега одамои харидоре ки агар мошини соз боша қабул мекунанд ва болоиш чуназӣ пул метавонед марамад. Мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки срочна бо нархи арзон. Хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар Буравой гуфтагӣ астае, тарафи Гулдара. Михел маълумотот нависиянд. 7 сотиқ замин, якта хоначаи коробкаи временка дӯстони азиз, як ҳуҷрага ва ҳуҷҷатошам 100% астае, бо ягон сум арзон карда метавонем мега срочна нархаш 45000 сомонӣ. Агар ягон маълумотои илова агар хоҳем ки фаҳмида, марамад шумо занг занем ва хачон муомила кунем ва маълумотша гирем ва агар ягон мошинам бошад мега алишам мешавад. Нархаш 45000, як временка, 7 сотиқ замин, тарафи Гулдара. Хоб рақамошон астае Вавилон, фақат харидори аниқ метавонед занг занем. Мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае ки срочна бо нархи арзон. Хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ҷамоати Зарикул гуфтагӣ астае, яъне ки шаҳри Кӯлоб деҳаи ҷамоат ё ки намедонам қишлоқи Зарикул амихел нависиянд. 8 сотиқ замин астае ки 3 дар хонаи временка дорад. Хай дӯстон дар соатест ки пеши кӯҳҳо будае, мақсад ки гирдбанашта одамо зиндагӣ дорам. Нархаш мегӯяд 45000 сомонӣ астае, бо муомилаи хуб дорад. Хоб инашам рақамошон астае Вавилон, кадом меда ки аз Кӯлоб аз ҳам тарафҳои Зарикул ки хеле хона ки лозим бошад занг занем, маълумотои пурраша аз худашон гирем. ва дӯстони азиз, чӣ реклама ки дошта бошем марамад роҳӣ кунем, мо реклама мекунем ва аз куҷое ки ба шумо хона ки лозима нависед, агар ёфтем пешкаш мекунем. Лайкотон нагузорем, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар киҷо метавонед илтимос ки силкаша падилсаш кунед. Мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз дар Носири Хусрав гуфтагӣ астае, ҷамоати Ферӯза, деҳаи Орзу. Яъне пешина номаш Орзу Собиқ амихел ном доштае, Собиқ Бешкент номаш. 12 сотиқ замин астае ки хоб 4 хона аст, дӯстон ки обшим хонаҳош коробка, яъне хеле хонаҳое ки ремонти пурра надорад, яъне ки ремонти пешина астае. Хонаҳои барак ошхона баняк кӯхоне карда, дӯстон азиз, бо яктага ҷои склад аловхона ҳастае. Ремонтош миёна сертификат дорад, дӯстон азиз. Хоб нархаш мегӯяд 69000 сомонӣ астае, бо камтар муомила мешавад. ин ҳамин рақамоша рақамҳои соҳибшон, агар ки ҳамин рақамошон кор накард, бо дар ҳамин рақамам ватсапам дорад. Камтар мегӯяд муомила мекунем, бояд якчанд ҳамун дарахтони наониҳол мевадиҳандам дорад. марамад хай бо занг занем, хонаи склада чизе ки набошад, бо занг занем маълумотша аз худашон гирем ва чӣ реклама дорем роҳӣ кунем. дӯстон азиз, фақат лайка фаромӯш накунед. Дар ҳамин наврӯза дар ин рӯза наврӯз ҳам хона пешкаш кардем. То видеои оянда, худо нигаҳбон.